Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ҳама каса хуб ҳастем бовардари азиз. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Дар навори имза материалҳои фурӯшӣ бо нархи арзон ҳастанд, яъне ки нави пачка ҳастанд. Хулоса дар шаҳри Душанбе мебошад. Касоне ки мошинҳои фурӯшии хона, замин, ягон техника дошта бошед барои реклама кардани ёки фурӯхтан, дар рақамҳои 911 32 44 44 сураташа ёки видеоша партофта дар ватсаби мо қати маълумоти пурраш реклама карда дӯстони азиз фурӯхта медиҳем. Хоб, касоне ки дар Федератсияи Россия бошед дӯстон, яъне ки ютуботон сис кор мекунад, мо дар телеграм канал кушодаги ҳастем бо номи Насим Теҷе. Ҳатман бидоред дар телеграм каналмон подписатсия кунед. Ссилкаи каналмон дар таги комментария мондагай. Бидоред подписатсия кунед. Раҳмати калон барои дастгиритон. Ба ҳаматон тамошои бо фарогатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами боварда мебошад як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документиро дар ватсапашон равон кунед. Дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад дӯстони азиз. Ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Россия бемалол фаъолият кунед. Марҳамат дӯстон, дар ватсапашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, мегузарем ба материалҳои фурӯшӣ дар навори имрӯза. Материали фурӯшӣ ҳастай соли баромад 2024 сол нави пачка. Грузоподъём никш 1 тоннага ҳастай, моториш 200 кубаи ба вентилятор дор. Хунук мекана гуфтагай, кузов дарозиш 2 метрай, паҳмиш 1 баланди бортиш 6 сантиметрай. Амортизатор дорад, рисорош 8 донагай, яъне ки оригинал. Болои рисорда прижин дорад. Барои бори вазнин бардоштан. Задни мости 5 болтаи оригинал. Профили рамаш, рама паҳмиш 5 сантиметрай, бариш 10 сантиметрай гуфтагай. Хоб, дӯстони азиз, инҳо қарор доранд налистин дар шаҳри Душанбе. Нархиш 23500 сомониш мега. Рақамҳо барои тамос номерҳои ватсапаш. Хоб, 924 40 63 06 қади ба ҳамин рақам ватсап доред. ватсап дорад, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо Насим Теҷе ҳатман салом расонед. бародаро нашоти ҳамин рамаи матаро гуфтем бор фаҳмонтон. Мақсад наи рамара паҳмиш бародарҷон 5 сантиметрай. Мақсад рамаи борика ки 4 сантиметра нест, и 5 сантиметр мо ба закас мебурем бародар. Ина иҷаш 10 сантиметрай бародаро. Мисол рамои простояк нестай, рамои конкретния. Баъд ина мисол ина хеле бо мақсад хумонда бори вазмин бор мекан Тоҷикистонда, ина хеле пружинои мош нишон задагием ки конкретния. Баъд рисорош бародарҷон, ира рисорош 8 дона, 1 2 3 4 5 6 7 8 дона рисор дора. Баъд ина задни мосиш, задни моси 5 болтаи оригинала, 5 болтаи оригиналаш. Баъд ина айдрин чи задагием бародар, амортизатор задагием ки мисол ҳай карданда жёстки намерава матаро. ана баъд наи чизаш мисол бисёри одамо мегуфтанд ки материалам хеле 2 дона рафтага тарафи билка бори вазнин бор мекунем каҷала меша. мо заказ кардагем 4 дона бировардага, 4 тагаша 1 дона, 2 дона, 3 дона, 4 дона бародарҷон бировардага конкретни бад кардага. Хоб, ана баъд наи дриниш мақсад бо бисёр одамо мегуфтанд ки рамо дрин шимхолия бор мекунӣ, мақсад рамо тез вайрон мешаванд. Мисол мо бировардагимш ба заказ 1 дона, 2 дона, 3 дона, 4 дона, 5 дона бародар дрониш задага ки мош немеояд. Мисол конкрет мустаҳкам ба хат кардага. ана баъд иҷа моториш бародар хайҷа балонош мондага. Моториш 200 кубай, моториш 200 кубай ба вентилятор кор мекуна бародар. Конкретни бада. ана мисол агар кадомеда дар кор боша бародарҷон, устотона бигирен, мисол устои конкретне ки материали материала мефаҳма, ираю фарқ мекуна. Устора бигирен биёен хонада проверка кунед. Агар маъқул то нашид бародарҷон, зад период пули рафтуитона ман хидм метавонам. Любой устой конкретнера бигирен биёен бубинен, маъқул кунем, бо иншоалло гап мезанем.
дӯстони азиз, дуюмин материоли фурӯшимон дар навори имрӯза материолҳои фирмаи Вон Ҷанг мебошад, ки дулан гуфтагиай 2 тонна мебардорад. Моториш 200 кубаи вадиной мебошад. Кузовиш дарозиш 2 метр 30 сантиметр, паҳмии бортиш яъне ки 1.35, баланди бортиш 60 сантиметр. Амортизатор дорад. Рисорош ғавси 9 донага мебошад. Болои рисорда прижин дорад, яъне ки барои бори вазнин бардоштан. Задни мости портервори мондагиай. 5 болтаи оригинал, профили рамаш борикак нестай. Гуфтагиай ки паҳмиш 5 сантиметр, бариш 10 сантиметр мебошад. хоб дӯстони азиз, нархша 27000 сомониш мегӯяд. рақамҳои ватсапаш 924 40 63 06 хади ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. салому алейкум бародаро, хозин тенҷа саломататон бай бародаро, нашоти ҳамин рамои материол хӯя буфаҳмонтон бародаро. мисол рамои мо хеле рамои бурика нест бародаро. Инаиҷа мақсад паҳмишина 5 сантиметр бародар. паҳми рама 5 сантиметр. Инаиҷаш мисол айнаиҷа мегирем 10 сантиметр паҳмиш. Мисол 4 сантиметр 5 сантиметр нест. Ҳала баъда ина мисол Тоҷикистон да бори гарани вазин бор мекан, хеле пружино чиста ранги, пружинои зилвори задагӣ мешки конкретни бад биёд. Бад рисорош 9 дона бародар, рисорои хеле ғавз, рисори борикак нест. 1 2 3 4 6 7 8 9 дона рисор дора, рисорои ғавз. Бад ина задни мосаш, и задни моси простой нест, оригинала задни мос. Ина и турба инаиҷаша нигоҳ ки мисол хеле турбаи борикак морикак нест ина. Баъд як чиз дига ина редукториш, хеле редуктори майдаак нест бародари. ин редукторим хеле конкретни мақсад оригиналш азагем нигоҳ ки ина ғавси задни моса конкретни. баъд ина ай дарун чизиш задагем амортизатор барои мисол ҳай кардан жёстки намерава иш, мисол конкретни бад кардаги. баъд як чизи дига бародар, инаиҷа мисол тарафи вилка бисёр одамон мақсад мегуфтанд ки бори вазин бор мекунем, рамоҳо каҷала меша. и мисол хеле нест, ина 1 дона 2 дона 3 дона 4 дона дора, профилои ғавз мақсад ки борикак нестам. 2 тана дора, бисёр материолан хеле 2 дона дора, мо 4 та задагем ба закас бровардагем, мисол конкретни кардага. баъд рамаш моториш бародарҷон, моториш фирмаи Вон Ҷанга, хайҷа балоноша мондагем, фирмаи Вон Ҷанга, фирмаи пеши мақсад ҳамин хитоя 200 кубаи вадиноя бародаро, ба радиатор хунук мекунанд 200 тоза. мисол кадоме агар харидори конкретни боша, ай пеш биён қати устуотон мақсад рамара тамошо кунен, материолро проверка кунен, қати устои конкретни тон биён бародаро. мисол ман хеле намегум биён шумо материолро бихарем гирем барем, мисол усто қати биён проверка кунен, маъқул нашид бародар, пули тона метем абрад намегардем бе. панотон ба худо бародаро, хай бо мебинем. дӯстони азиз, кабинаҳои материол ҳастаи фурӯшӣ паҳмиш 1 метр 10 сантиметр, шоткаи лабовоя тоза мекунад. моторчик дора, кнопкара меҷиқи мошинвори тоза мекунад. гуфтагиай рӯшноӣ нестай, ҳамаи стойкаҳоша дорад, кадомете дар кор бошад. нархаш 1300 сомониш мегӯяд. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастшумондагӣ марҳамат метавонед дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, ҳамин қадар яъне ки маълумот ба дар бораи материолҳо. худованд нигаҳбон бошад. ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошад. худо нигаҳбон.